баъзе занҳое ки ба Россия барои кор кардан мераванд, онҳо фоҳиша ҳастанд. албатта ин суханон аз забони ана ҳамон инсонҳое меравад ки ақлу фаҳмишу тафаккурашон хеле кам аст. ассалому алайкум дӯстони азиз, илтимос аз шумо наворро то охир тамошо кунед. дар сомонаҳои иҷтимоӣ як навореро дидам, бовар кунед дилам рез шуд. ҳар як инсоне ки мегӯяд ман мусалмон ҳастам, ҳар як инсоне ки зарраи қалб, имон, раҳм, шафқат дар дилаш дорад, албатта бо дидани ин гуна наворҳо каме фикр мекунад, ақидаашро рост мекунад, сухани қабеҳ не, сухани хуб мегӯяд. оё ӯ занҳое ки ба Россия рафтанд барои кор кардан, оё онҳо фоҳиша ҳастанд? барои чӣ чунин мегӯем? барое ки баъзе наворҳое ҳаст ва дар таги ҳамон наворҳо бовар кунед як суханҳои қабеҳ ҳаст. мегӯянд агар ин зани хуб мебуд, ин хел намешуд, муҳоҷир намешуд, инҳо фоҳиша ҳастанд. эй бародаро, эй касоне ки чунин суханҳоро мегӯед, аз худо битарсед, шарм кунед, зеро мо ҳам ин ҳаёт аст, ин тақдири илоҳӣ аст. худованд қисмати ҳар касро ҳар хел менависад. рӯзеш мешавад ки ба ҷои ана ҳамин зани мо, шояд хоҳари мо, духтари мо, ягон хешу тавори мо бошад. мо ҳақ надорем гӯем ки зане ки ба Россия меравад фоҳишагӣ мекунад. аз аъмоли ӯ, аз корҳои ӯ худованд бохабар аст. ҳар шахсияте ки гумон мекунад, гумон аз эмон ҷудо мекунад. эҳтиёт бошед бародарои азиз. осон нест ба ҳамон занҳое ки муҳоҷир мешаванд, хусусан ин зане ки дар байни мардҳо нишаста аст, аз сардӣ осон нест. тамошо карданаш осон аст, аммо осон нест дар он ҷо интизор нишастан, дар сардиву дар гапу чапи ҳамон мардуми рус мондан. худованд шуморо нигаҳбон бошад. аммо як чизро фаромӯш накунед, эй хоҳарон, эй занҳое ки шавҳар доред. шавҳарҳо неъмати додаи худованд бар шумо ҳаст ва занҳо барои мардҳо ҳаст. эй занҳое ки шавҳар доред, шавҳари шуморо кам мехӯронад, зиёд мехӯронад, ё ин ки имрӯз кораш хуб нашуд, шумо бар чеҳраи онҳо як назари хуб намекунед. аз худо битарсед ва шукргузор бошед ки шавҳари шуморо хӯронда пӯшонда истода аст. осон нест вақте худат рафта кор кун, баъд ба қадри шавҳарат мерасӣ. аз ҳамин сабаб, аз ҳамин ҷиҳат занҳое ки шавҳар доред, дар хонаҳои худ фарзандони худро тарбият кунед, эҳтироми шавҳарро кунед. ҳамаш хуб мешавад. ҳар он шахсе ки сабр кард, бале дуруст аст, бисёр шахсиятҳо аз шавҳар ҷудо шуданд, зуд ба Россия мераванд. мо намегӯем ки онҳо чӣ кор мекунанд, кардан гиранд. гури аъмоли ҳар яки мо ҷудо ҳаст. аммо афсӯс, Россия ин хонаи падару модари ту нест. Россия ин хонаи шавҳари ту нест. ҳар нозу нузи туро бардорад. аз ҳамин сабаб бародарое ки суханҳои қабеҳ мегӯед, илтимос аз худо тарсед. фикр кунед, то метавонед кӯмак кунед. агар кӯмак карда наметавонед, сухани қабеҳ нагӯед. худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ медорад. чӣ хеле ки гуфтем, ба қадри шавҳар бирасед, зеро ҳар он чизе ки худованд бар шумо неъмат додааст, ин ҳама неъматҳо рӯзе пурсише дорад. куҷост он занҳое ки гуфтанд ба Россия меравем, кор мекунем, ин хел мекунем? осон нест. ватани дигар аст. худованд кам диҳад, беғам диҳад, дар хонаи шавҳарҳои худатон диҳад ва дар хонаи ороми худатон бошед. ягон гапи зиёдатӣ бошад, бахшиш, банда каме асабӣ шудам ва худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ медорад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.